SQA Fit Lonely Boy Ире бахшида мешавад ба ҳама хатмкунандагон ва гимназияи хусусии ҳимат. паси сар шид чӣ давраи ширин, занги охир, оғози зиндагии нав, давраи кӯдакӣ, давраи талабагӣ, давраи бедарди ғаме буд. дар зиндагӣ бародарои ҷонӣ, устодои меҳрубон, ишқи мактабӣ чӣ ширин буд, фақат хотира монд. моро канда кард ҳаёт, аи ганҷи бебаҳо, дигар якҷо ҷамъ намешем дар мактаб. нахо ором намешам, ашки чашмам бари рӯ, қатра қатра мерезам, мо надоштем хеле орзу. мо намехостем ҷидо шидан, ай мактаб, ай гӯшаи маърифат куни илму адаб. и саҳар ахирон бо саф кашида дар қатор, хайрихеш бо мактаб, ноилоҷу ночор. ашки чашмот мереза сарта, накун хам, марам ранги ту месӯзум, ранги ту дорум ғам. занги охир медиҳад садо, мо аз ҳам мешавем ҷудо, вақт намегардад ба қафо. алвидо мактабам, алвидо. занги охир медиҳад садо, мо аз ҳам мешавем ҷудо, вақт намегардад ба қафо. алвидо мактабам, алвидо. месӯзум ба ёди ҳамсинфо, дига саҳару ҳама каса ҷамъ намешем дар якҷо, дига намешинем синфдан. ранги пештара, дига дар якҷо сарҷамъ намебинем ҳамара, дига намебинем таи ишқи магили бехор, сари ҳар як қадам дар мактаб, дар калидор. дига баъди дарсу қатъӣ намерам то хона, фақат баъзе вақт дар ҳар ҷо ба ҳар баҳона. имрӯз хомӯш будан намехоҳам, ба хотири дур шудан, аз канори дӯстонам монин дила холӣ кунам. ахирон рӯз дар мактабам, шинида занги охира, вайрон меша асабам, дар лабам ханда нест. ранги дигар рӯзо ҳеҷ ка ҳечӣ намега, ранги дигар